Модар фаришта буд, фақат болу пар надошт. Шояд ки дошт болу пар, аммо хабар надошт. Ё дошт огаҳӣ зи пару боли хеш, лек майли ҷудо шудан зи ману аз падар надошт. Дар кӯдакӣ ба модари худ хостам барам як ҳадияе, лек ҷайби ман он лаҳза зар надошт. Зар ёфтам ба гоҳи ҷавонию он замон, ҷуз ишқи ёр синаам ҳавои дигар надошт. Вақте ба ёди ҳадя фитодам, ки модарам рӯи лабаш ба ғайри видоъ, эй писарам, надошт. Модар фаришта буд, пари худро кушода рафт, аз бас илоҷ пеши қазову қадар надошт. Модар фаришта буд, дақиқан фаришта буд, ҳатто ба дӯш болу паре ҳам агар надошт. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва.